салому алейкум бародаро. ман шумода ҳозия секрети ҳами блогироро ман шумода нишон метавам, яъне видеора чӣ хел синмат мекуна. мисол чӣ хел ҳами видеора яъне ҳози ман чӣ хел ҳами видеора синмат кардастам, мисол ҳамира мефаҳмонам да. ана просто шумода ягон чи дар кор неста, мисол камера ёки хитон қати камера ягон ҷо бурдан ёки чӣ дар кор неста. шумода просто ҳами дар дастон ҳами як телефон боша, ҳами телефон қати худаш мисол съёмка мекунен. чӣ хел ки ман кардастам ҳамира ҳами хел шумо синмат мекунен. ида чӣ дар кора, просто шумо скачат мекунен, программа аст, ҳам программаро скачат мекунен, чтобы ки ҳами программаро шумо кор фаҳмонда битонен. на ҳози медуроем Play Market ки вақте дуромаден иҷада менависен мобизон. на вақте мобизон дуромадем, на ҳаста поиск уже ма установка кардем, худаш камера кардестай бароямо ма чика наметонам, установка ка наметонам, уже айма установка шудаги хаймо открит мекунем. вақте ки на открит кардем айма уже ҳаста, ҳози ма шумо дар нишон медам, инаме ки вақте ки чӣ медеста дар рӯи экран уже ма амира скачат кардем. анами программа ҳамура дар рӯи экран ҳамура якумша вибрат ка ҳамира скачат мекунен. ҳози як бор дига нишон медам. вақте ки нависта дуромаден мо бизонина ҳаста нами якумша кароче вибрат мекунен, якумша барое ки установка ҳами якумша ки вибрат карден тамом, дига ягон чиша не. вақте ки установка ка буд карден, мисол ина бу дар угли экран, ина ҳозича медестай дар рӯи экрантон, ина мира бо ҳами угло даместа да, мисол кадом угл да боша, ҳами мисол и тарафа мия, мисол боло даместа, фарқ надора куҷое да боша ҳами места да. шумо дар рӯи экрантон ғам намета, ягон чида мушоҳид намекунад, просто ина тамошо кунед, мада ғам намета. ира просто ҳами вақте ки ҳамира ҷиқиден дар рӯи экран болошта камера нишон мета, поёншта суратгиракша мобайнда нишон мета ки чира загрузкаша нишон мета. мисол ту меҷиқи камера ёки намеҷиқи гуфтами загрузка ка нишон дода места. шумо вақте ки биҷиқен ҳам просто меҷиқен тамом. ина ҳози тамошо кунен, ина ма вақте ки ҷиқидам стоп шуд. вақте ки ма ҷиқидам ҳамура мада стоп нишон дод дар рӯи экран, просто ҳам хел чиёра нишон мета, сахранӣ болошта сахранӣ нишон мета. агар бологиша биҷиқен сахранӣ мешава, мобайнгиша биҷиқен стоп мешава, поёнгиша биҷиқен удалит мешава. ҳози мая поёнгиша агар биҷиқен просто сурат мегира тамом. барои мо меҷиқем бологиша, вақте ки синмат ка буд кардем бологиша меҷиқем, мисол ҳам бологишта камерара сар кардем, ҳам бологиша бо меҷиқем, мисол камерара ҳамин ҳози ма кардам сахранӣ мешава. ҳамин баъд ки сахранӣ кардем бо хитон медонед чӣ хел ки мисол монтаж кардаша, мисол монтаж кунен бо ҳози видеои дигарим да бо баъди видеои баъдгида бо монтаж кардаша бо шумо дар нишон метавам чӣ хел ҳамира монтаж кардем. ҳози иша мемонам якум, уша диюм мемонам да, якум диюм видео ҳами чӣ хел нависагим, описаниеша ҳами поёништа чӣ хел нависагим, уша ҳамон хел менависам, якуму диюм менависам. шумо метонен аямҷа мумкин пайдо кунен, мисол чӣ кунен аямҷа метонен. хай худо нигаҳбонтон боша, подписатся кунен, лайк монен, аётон наброя. хай то поздид ки то видеои навбатира шумо хабардор бошен бо чӣ хел видео меброя, мисол даракдор бошен. хай худо нигаҳбонтон боша.